салому алайкум дӯстони азиз. Агар шумо хоҳиши сафар ба ватанро доред ва мехоҳед билетҳоро бо нархҳои дастрас харидорӣ намоед, пас ба шумо авиакомпания қадамшоҳи соевро тавсия медиҳем. Билетҳоро ба рақамҳои дар экран буда занг занед ва билетҳоро бо нархҳои дастрас харидорӣ намоед. қиссаҳои зиндагӣ. ба шабакаи қадамшоҳи соев обуна шавед ва зангӯлачаро пахш намоед. як зани фақир ба радио занг мезанад. аз шароити вазнини худ ва аз гуруснагии кӯдаконаш нақл мекунад. дар охир аз худованд илтиҷо мекунад ки ба ман ва кӯдакони гуруснаам ризқу рӯзие деҳ. ин суханҳоро як марди сарватманд мешунаваду хизматгорашро фарёд мекунад. ба миқдоре пул медиҳаду мегӯяд: ин пулро гиру бирав, аз бозор харид кун ва ба ин зане ки ҳозир дар радио сухан кард ба хонаи онҳо бурда деҳ. марди сарватманд мехоҳад зани фақирро масхара кунад. ба хизматгораш мегӯяд ки ба он зан бигӯй ки ин шайтон аст. хизматгор меравад, хариди бисёр мекунад ва ба хонаи зани фақир меравад. хизматгор дарвозаи зани фақирро мекӯбад. зани фақир дарро мекушояд ва ба хизматгор салом медиҳад. хизматгор мегӯяд: ин ҳамааш аз они шумост, инро ба шумо равон карданд. зани фақирро аз хурсандӣ ашки чашмонаш мебарояд ва ба худованд шукргӯӣ мекунад. хизматгор мегӯяд: магар намепурсӣ ки ин ҳамаро кӣ ба шумо равон кард? зани фақир сарҷунбонда мегӯяд: муҳим нест ки ин роҳ ба мо кӣ равон кард. вақте ки худованд амр кард, ҳатто шайтон хизмат мекунад. классро ба ҳар мавзӯъ фаромӯш насозед.